Салом алейкум, бародарон, бо шумо боз канали Таҷик ТВ. Имрӯз бо шумо боз як сайти на Титан, на Титан. Сайти беҳтарин аст, ин автоматически кор мекунад. Участник 210 нафар аст, онлайн ҳози 25 нафар аст, размер 2324 рубл, проекту 2 рӯз шуда. 2 рӯз шуда кор кардиста. Кабинет медроем. Ҷойма. Иҷа пополнить мекунем. Главное, чи историю материала, рефералы, пополнить. Бинед. Ин сайти беҳтарин. Валиди сум. 100 рубл гуфтем. За месяц 324 рубл. 1000 рубл. 5400. 10,000 монем, 15,600 кор мекардай. Намехел, бародаро. Мисли ки дар таги видео меша, бародаро, бидроя. То 75,000 кор мешидай. Сайти дуюмие ки мо ба шумо нишон медиҳем. Я, бародаро, инам соза. Забрать доход. Итог, сумма выплаты 10 рублей. Цена 5 рублей. Закрыть личный через 5 дней. Забрать, купить личный через мехаре. Ё мехаре то 11. 7,000 то 15,000 кор мекунӣ. Кор мекунӣ. Хеле зуре. Размер 811 810 983 рубля 4 копеек дар проект аст. Онлайн 406 человек. Участник гирифтагиан одамо, ҳама қабла одамо гирифтагиан. Инҷа реферал ссылка. Ман реферал надорам ягонта. Копировать мекунем. Ба ссылка тақсим мекунем. Ба Одноклассники, Инстаграм, чизо инста чизи ссылкатонро партоед, ба шумо реферал ҷамъ мешавад. Сайтҳое ки мо шумо нишон додани будем, ҳамин ду сайти беҳтарин, ссылкаш дар таги видео аст. Инҳо автоматически кор мекунанд. Бояд ин сайтҳо ҳар рӯз якборӣ бояд бидроед. Видео маъқул шуда мешавад, лайк бичиқед, подписаться кунед, дар комментария фикрҳои худтонро бинависед. То видеои оянда. Бародаро, боз як чизи дигар. Қариби бо як конкурс меравад, ки ин канал нав шудагиай. Барои ҳамин канала нав шудагием, барои беҳтар шавиш, кадоме ки подписаться мекунад дар ин канала, ҷоиза 300 рубл, 300 рублай. Кадоме ки якум подписаться мекунад, 300 рубл ҷоиза мегирад. И то як ҳафтара меравад барои пешравии каналмон. Ира дар охир кардам, ки кадом то видеоро охирша бинад, конкурса мекунам гуфтум. То баъди як ҳафта ҳамин конкурс меравад. Кадоме подписаться мекунед, дар комментарий дар комментария бинависед, кадоме подписаться кардай, ғолибията баъд охирда нишонтон медиҳем. Тамом, акнун то видеои оянда.